дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен барои содир намудани дуздии бисёр лаҳзаина нисбати Отабоев Қобил Саитович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Истиқлоли ноҳия парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбаршуда нобаста аз ҷавонию қобилияти корӣ доштан маротибаи сеюм аст ки ба чунин амали беобрӯкунанда даст мезанад. услуби дуздиҳо ғайри қонунӣ ворид шудан ба хонаҳои истиқоматӣ ё иншоотҳои хизматрасонист ки он ҷо бо мақсади дарёфти пулу тилловорӣ ворид гардид дар сурати наёфтан асбобҳои маишӣ тасарруф мешуд. خانه در اومدم با تریزه در اومدم معلوم اینجا یک آدم خواب بود تلفنش دیدم تلفنش گرفتم بر اومدم بر رفتم. гумонбаршуда Қобил Отабоев ҳаракатҳои ҷиноятиашро аз моҳи июл то моҳи ноябри соли равон то он даме ки милитсия дар паяш афтод идома додааст. масалан моҳи июл дар ҳудуди деҳаи Саидқалъа ғайриқонунӣ воридии 3 манзили истиқоматӣ гардида аз 2 то 3 адади телефонҳои мобилии соҳибхонаҳоро тасарруф кардааст. ӯ нишондод медиҳад ки шабона ба манзилҳои истиқоматӣ ворид шудааст ва ҷабрдидаҳои дуздӣ дар хона ҳузур доштанд. гумонбаршуда Отабоев Қобилҷон Саидович зодаи истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен ҷамоати деҳоти Истиқлол деҳаи Саидқалъа кӯчаи Уришев ҳавлии рақами 3 якчанд ҳолатҳои ҷиноятро содир кардааст ки яке аз ҳолатҳои мазкур ин бевосита ба дохили хонаи истиқоматӣ даромада 2 адад телефонҳои мобилиро тасарруф кардааст. машғул шудан ба бозиҳои букмекирӣ ва дилхушиҳои пурхарҷ гумонбаршударо ба ҷинояткорӣ тела додааст. такрор намудани одати бад дар баробари ислоҳнашавандагӣ маънӣ ба қадри ҳаёти осоишта нарасиданро низ дорад. айни ҳол дар асоси 5 далели тасдиқгардидаи дуздӣ нисбати Отабоев парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида бошад ҳам ин нуқтаи ниҳоӣ нест, зеро дар истеҳсолоти тафтишот далелҳое мавҷуданд ки изи содиршавиашон ба шеваи ҷиноятсодирнамоии гумонбаршуда ҳаммонанд мебошанд.